салому дуруди бепоёни сори якояки шумо бод мухлисон ва тамошобинони азизи барномаҳои телевизионӣ Баҳористон. Чун ҳар вақта дар ин вақту соат манзури шумост нашри навбатии барномаи Алифбои Роҳ аз телевизиони Баҳористон. Бинандагони гиромӣ, чун ҳамешагӣ дар барномаи мо ду даста иштирок мекунанд ва миёни ҳамдигар қуввоозмӯӣ мекунанд. Табиист ки дастаи хубтару бехато шартҳои барномаи моро иҷро кунанд, ғолиби барнома дониста мешаванд. хуб биед сараввал бо иштирокчиён шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. хуб марҳамат, сараввал аз шумо шурӯъ мекунем. ман Зиёев Умар, сардори дастаи роҳгузар. офарин. хуб марҳамат, шумо? ман Назрулло Эва Насиба. хуб шумо? ман Сатторзода Иброҳим. офарин. хуб марҳамат, шумо? ман Нурализода Фотима. офарин бачаҳо. хуб бинандагони азиз, аллакай мо бо як даста шинос шудем ва мегузарем ба дастаи дигар. хуб марҳамат, шумо? ман Файзуллоева Омина, сардори дастаи чароғак. офарин. ман Шарифзода Идрис. хуб шумо? ман Ваҳобова Омина. ман Бобохонзода Билол. бениҳоят хуб. бачаҳо, омода ҳастед то ин ки ман шарти аввали барномаро ба шумо фаҳмонам? омода ҳастед? бале. ин тавр ки бошад, шурӯъ мекунем. тавре ки худи шумо дида истодаед, дар рӯи ин миз аломатҳои роҳ гузошта шуданд. вале бояд гӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм тақсим шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 2 аломат аст. супориш чунин аст: бояд як нафар аз иштирокчӣ бо дучарха саҳнаро давр занад ва қисмҳои аломатҳои роҳро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз ин пораҳо аломатҳои роҳро ҳосил кунанд. шарти аввали барнома ба шумо фаҳмост? бале. ин тавр ки бошад, аз дастаи роҳгузар шурӯъ мекунем. аз дастаи роҳгузар марҳамат як нафар назди самокат равед. дигар иштирокчиён, шумо марҳамат назди тахтача. омода ҳастед? ин тавр ки бошад, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1 2 3 рафтем. хуб, як қисми аломатро мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. офарин. хуб, бинандагони азиз, тавре ки худи шумо дида истодаед, дастаи роҳгузар бо як шавқу завқ шарти аввали барномаро иҷро карда истоданд. баъд аз ба анҷом расидани шарт, ғолибон муайян мегарданд. хуб, дар ҳоли ҳозир дастаи роҳгузар фаъол ҳастад. ва ниҳоят қисмати охири аломат низ ба назди иштирокчиён омада расид. офарин. хуб, тамошобинони азиз, аз дастаи роҳгузар Иброҳим шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқаву 30 сония ба анҷом расонид. офарин Иброҳим, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. ва мо рафта мебинем ки дигар иштирокчиён аз ин пораҳо кадом аломатҳои роҳро ҳосил карданд. хуб, дастаи роҳгузар кани ба мо шарҳ диҳед, шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? аломати якум ба мо мефаҳмонад ки дар ин ҷо дучархасаворӣ манъ аст ва аломати дуюм ба мо мефаҳмонад ки аз роҳ гузашта мумкин. яъне дар ҳар куҷое ки мо ин аломатро мебинем, аломати роҳгузар аст, ҳамин? аз он ҷо метавонем роҳро гузарем. хуб, офарин ба шумо, марҳамат, гузашта дар ҷойҳои худ чинед. хуб, бинандагони азиз, тавре ки худи шумо шоҳид гардидед, дастаи роҳгузар дар муддати 1 дақиқаву 32 сония шартро ба анҷом расониданд, 2 аломатро ҳосил карданд ва ба мо дуруст шарҳ доданд. акнун мегузарем ба дастаи чароғак.
хуб, дастаи чароғак, марҳамат як нафар ба назди самакад равед. Омода шавед. Дигар иштирокчиён шумо марҳамат ба назди тахтача. Билол, омода ҳастед? ин тавр ки бошад бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3. эҳтиёт бошед. як қисми аломатро мегирем ва ба назди дигар иштирокчиён мебарем. дигар иштирокчиён чусу чолокиро аз даст надиҳед. аввал бо диққат расмро бубинед. офарин. хуб, тамошобинони азиз, тавре ки худи шумо дида истодаед, дастаи чароғак чусу чолокиро намехоҳанд аз даст диҳанд. аллакай дастаи чароғак як аломатро ҳосил карданд. офарин ба дастаи чароғак. хуб, офарин Билол. офарин. бинандагони азиз, шарти аввали барномаро Билол аз дастаи чароғак дар муддати 1 дақиқаву 20 сония ба анҷом расонид. офарин ба шумо, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед ва мо рафта мебинем ки дигар иштирокчиён кадом аломатҳоро ҳосил карданд. хуб, дастаи чароғак, шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? мо дар ин ҷо 2 аломатро ҳосил кардем. аломати якум ба ронандагон мефаҳмонад ки дар наздикӣ боғча ё мактаб аст. аз ин рӯ бояд онҳо оҳиста ронанд. офарин ба шумо. хуб, аломати дуюм мефаҳмонад ки ҳаракат бар самти ростро мефаҳмонад. офарин ба шумо, марҳамат гузашта дар ҷои худ чинед. хуб, тамошобинони азиз, тавре ки худи шумо мушоҳида кардед, дастаи чароғак шарти аввали барномаро дар муддати 1 дақиқаву 20 сония ба анҷом расониданд, 2 аломатро ҳосил карданд ва ба мо дуруст шаҳр доданд. бори дигар ёдовар мешавем ки шарти аввали барномаро дастаи роҳгузар дар муддати 1 дақиқаву 30 сония ва дастаи чароғак бошад дар муддати 1 дақиқаву 20 сония. аз ин рӯ ба дастаи роҳгузар 4 хол ва ба дастаи чароғак бошад 5 хол супурда мешавад. офарин бачаҳо. тамошобинони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. бачаҳо, дар шарти дуюми барнома ман ба шумо 10 то чизсон пешниҳод мекунам ва барои ҳар як ҷавоб шумо соҳиби як холи мегардед. омода ҳастед? бале! ин тавр ки бошад, бо диққат гӯш кунед. чизсони аввалро мехонам. 1 пой дораду 3 то чашм. хуб, марҳамат, ҷавоби дастаи чароғакро мешунавем. ҷавоби ин чизсон чароғак мебошад. яъне чароғак 1 то пой дораду 3 то чашм. 3 то чашмаш 3 ранг. ҳамин хел не? офарин. хуб, чизсони навбатӣ. ин ранги чароғак ба мо гӯяд тайёр шав. ҷавоби ин чизсон ранги зарди чароғаки раҳнамо мебошад. офарин, яъне ранги зарди чароғак ба мо ҳушдор медиҳад ки омода шавед. микрофон қатъи бозӣ на. чизсони навбатӣ. ин ҷои бозӣ нест, ҷои даву тозӣ нест. марҳамат, дастаи чароғак. ҷавоби ин чизсон роҳи мошингард мебошад. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бачаҳо, мо бояд дар роҳи мошингард бозӣ кунем ё не? барои чӣ? барои он ки мабодо ба садама дучор мешавем. аз ин рӯ хатарнок аст, ҳамтар не? хуб, чизсони навбатӣ. росткунҷа мисли хона, гирдогирдаш тиреза. марҳамат, дастаи роҳгузар. ҷавоби ин чизсон автобус мебошад. хуб, аз куҷо пай бурдед сардаи дастаи роҳгузар ки ҷавоби ин чизсон автобус аст? аз он ҷояш ки тиреза хеле зиёд дорад ва росткунҷа мебошад.
آفرین، جواب شما درست است. خب چیزهای نوبتی. در زیر پای سوربن راهی زیبای رهدار آزادانه می رود به یگان ترس و هراس. خب باز دسته راهگذر را گوش میکنیم. جواب این چیستان راهی پیاده‌گردان می باشد. آفرین، جواب شما درست است. خب چیزهای نوبتی. در کنار راه ایستاده خاموش به یاری رسانی دائما تیارند. مرحمت دسته چراغک. ҷавоби ин чистон аломатҳои роҳ мебошад. یعنی علامت‌های راه به ما کمک میرسانند در راه. همینطور نه؟ бале. آفرین به شما. خب چیزهای نوبتی. نشسته در پس رو ما رو برد به منزل. مرحمت. جواب این چیستان راننده می باشد. خب به نهایت خوب. مثل خواندن کتاب به آموختن آن شتاب. مرحمت دسته چراغک. ҷавоби ин чистон қоидаи ҳаракат дар роҳ. یعنی ما باید قاعده های حرکت در راه را دانیم. бале. آفرین. مثل ابری روان چنگ و غبار بشوید. چیزان رو بار دیگر تکرار میکنم. مثل ابری روان چنگ و غبار بشوید. بچه ها جواب نیست؟ یک، دو. مرحمت دسته چراغه؟ ҷавоби ин чистон шамол мебошад. نه، متاسفانه جواب شما نادرست است. خب دسته راهگذر جواب ندارد. یک. مرحمت. جواب این چیستان ماشینی است که راه ها می شوید. یعنی این ماشین نام دارد ماشین آب پاشک. آفرین، جواب شما درست است. خب چیستانی آخرین. مثل کوی سفید است، سیگنال بلند دارد. وظیفه ادای یاری به بیماران است. مرحمت، جواب شما را گوش میکنیم. جواب این چیستان یاری تعجیلی می باشد. آفرین، یعنی این یاری تجلیل است که همیشه به بیماران کمک میرساند. تماشابینان عزیز، بعد از پیشنهاد نمودن 10 چیستان پیشنهاد نموده من، هر دو دسته صاحب 5 خالی گردیدند. یعنی هر دو دسته همگی به 5 تا چیستانی من جواب درست گرداندند. آفرین به هر دو دسته. من گفتم چه طریقه است بزنیم. خب رسیدیم به شرط سوم برنامه. بچه ها، در شرط سوم برنامه ما زود حرکتی و البته با دقتی شما رو میسنجیم. سپارش چنین است: شما باید با دوچرخه صحنه رو دور زنید و باز به جای اولای خود برگردید. ولی باید گویم که شما باید تنها از روی علامت‌های راهی که در اینجا گذاشته شده است حرکت کنید. شرط سوم برنامه به شما فهم است؟ این ترکیب باشد. از دسته راهگذر شروع میکنیم. از دسته راهگذر مرحمت یک نفر به نزد دوچرخه روید، آماده شوید و با حساب 3 شروع میکنیم. آماده هستید؟ این ترکیب باشد. با حساب 3 شروع میکنیم. 1 2 3. چراغک سبز است. راه را ادامه میدهیم. خب دو میزنیم. آفرین به شما. چراغک سرخ است. راه را ادامه میدهیم. آفرین. بینندگان گرامی، طوری که خود شما مشاهده کردید، شرط سوم برنامه رو عموماً از دسته راهگذر در مدت 25 ثانیه به انجام رسانید و به یگان خطاگیر راه نداد. آفرین به شما. مرحمت گذاشته در جای خود چینیدیم. میگذاریم به دسته چراغک. از دسته چراغک مرحمت یک نفر به نزد دوچرخه روید، آماده شوید و با حساب من شروع میکنیم. آماده هستید؟ 1 2 3. رفتیم. شروع میکنیم. چراغک سرخ است. راه را ادامه میدهیم.
давзананда. хуб, вақт рафта истодааст, ба назар гиред. Чароғак сабз аст. офарин! бинандагони азиз, шарти сеюми барномаро Идрис аз дастаи чароғак дар муддати 25 сония ба анҷом расонид. офарин ба шумо, марҳамат, гузашта дар ҷои худ чинед. тавре ки худи шумо шоҳид гардидед, шарти сеюми барномаро ҳар ду даста дар муддати 25 сонияӣ ба анҷом расониданд. аз ин рӯ ба ҳар ду даста 5 холӣ супорида мешавад. офарин ба шумо бачаҳо. тамошобинони азиз, баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, дастаи роҳгузар соҳиби 14 хол ва дастаи чароғак бошад соҳиби 15 хол гардиданд. яъне дар ин барнома ғолибият насиби дастаи чароғак гардид. офарин ба дастаи чароғак. хуб, дастаи роҳгузар ро афтода нашавед, зеро барномаҳои мо идома доранд. шумо метавонед омода шавед ва дар барномаи минбаъдаи мо омада иштирок кунед, ғолибиятро ба даст оред. бинандагони азиз, инҷо нашри навбатии барномаи алифбои роҳ ба анҷом мерасад. мақсади барномаи мо шинос намудани хурдтаракон ва шумо бинандагони азиз бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад. хайр азизон, то дидори навбатӣ дар барномаи алифбои роҳ.